камеракорӣ ба ман аз худӣ маъқул буд ва ман ин касбро дар телевизорҳо дида шавқу рағбати ман хеле зиёд мешуд. аз ҳамин сабаб ман ба коллеҷи рассомии ҷумҳурiyявӣ дохил шуда дар шӯъбаи камеракорӣ кор ва таъсис мекунам. дар чанд озмунҳо иштирок карда, якумин озмуни ман дар он вай буд ки озмуни фестивали рассомонаи ҷавонон буд. дар он ҷо иштирок карда мавзӯам дар бораи рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ буд. дар оянда ба мисли устодам иҷодкор шавам ва дар он ҷо ба худ устохонае дошта ба корҳои иҷодии худ пеш барам.